мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайт ки ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шуд дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондо баргузор гардид. дар сабқат ба ҷуз дастаҳо аз шаҳри душанбе инчунин аз шаҳру навоҳии то бе марказ иштирок карда барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқаи мазкур аввалин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт ва дар сабқат бештар варзишгарони хурдсол нерӯсанҷӣ карданд. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайрикасбӣ унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон барало эҳсос мегардад. мақсади мо ҳамдан он аст ки аз байни инҳо тавонем варзишгарони беҳтаринро ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ворид созем, то ки дар моҳи апрел аллакай мусобиқаҳо байни синни соли 6 то 13 сола чемпионати ҷаҳон дар давлати Финляндия баргузор мегардад. мо тавонем онҳоро ба онҷо сафарбар созем, то ки парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар онҷо тавонем баланд бардорем. мақсади гузарондани мо бисёртар байни наврасону ҷавонон гузарондани ин намуд аст ки ин намуди унифайти ғайрикасбӣ ин намуди ҳарбӣ аст, то ки варзишгарон тавонанд аз хурдсолӣ аз ин намуд бохабар бошанд. қабл аз баргузории вохӯриҳои ниҳоӣ аз ҷониби дастпарварони федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурӣ барномаи махсус манзур карда шуд ки ҷолибу диданӣ буд. лозим ба ёдоварист ки нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ дар риштаи унифайт ҳанӯз моҳи январи соли гузашта баргузор шуда буд, ки дар натиҷа ба умедҷон бобозода дар сабқати осиёии зимистонаи унифайт муяссар шуд то ба гирифтани мақоми аввал даст ёбад. ҳамзамон номбурда дар ин ришта аввалин медали тиллоии мусобиқоти ҷаҳониро ба даст овардааст. ин хурдсолон ки акнун қадами хешро дар ҷудои варзиш гузоштаву дар қалб умеди фатҳи музаффариятҳоро мепарваранд, аз натиҷаҳои шоёни дастпарварони федератсия ба хубӣ воқиф ҳастанд. дар ин мусобиқа аз синни соли 6 сола 7 сола то синни соли 18 болоӣ баромад карда истодааст ки аз вазни 18 килограмм сар мешавад ва дар ин мусобиқа рақобатҳо хеле ҳам зур рафта истодааст ва мо кӯшиш мекунем ки варзишгарои худро дар мусобиқаҳои оянда ки дар дохили ҷумҳурӣ ва берун аз кишвар мо баргузор мегардад ба онҷо тайёр кунем. ман дар ин мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе иштирок намудам ва ду рақиб доштам. ягум рақибамро бо ҳисоби 6 бар 2 ғолиб намудам ва дуюм рақибам маро тавонист ғолиб намуд. ман мехоҳам бисёртар машқ кунам ва дар дигар мусобиқаҳо садовори ҷои аввал гардам. омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расондани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамоии федератсияи ғайрикасбӣ унифайт маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои суғд, хатлон ва шаҳру навоҳии то бе марказ амал мекунанд ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши унифайт ҷалб карданд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муҳорибачиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. илова бар ин ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамоии федератсия ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба шумор меравад. солҳои аввал буд, яъне соли 2017 ва 18 ва 19 ра гирем, доварои мо бисёр ба хатогӣ роҳ медоданд. мо дар соли 2019 аллакай семинарҳо, чандин маротиба семинарҳои доварӣ гузарондем, онҳоро аз
نازکی داوری برخوردار کردیم ما داورا رو با خارجه فرستاندیم تا که سطح داوریشان بلند شود. در آنجا داوری کردن علاقه من فکر میکنم این روز ما از داورا یگان نافهمی رو نمیبینیم. علاقه همشان داورای نقد شدن در ساحه خود فعالیت کرده است. дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лоиқатмандро ба воя расонад, дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. тавре ки ба мушоҳида расид, сабқат миёни кӯдакону наврасон ва ҷавонон ташкил гардид. аз ин бар меояд ки шумораи зиёди дастпарварони федератсияро кӯдакону наврасон созмон медиҳад. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. бо мақсади тарғиби унифайт миёни кӯдакон, федератсия мусобиқаҳоро мунтазам доир менамояд. 6 سال در روبری کریم فالشهر مشق میکنم. امروز من در چمپیونات شهر چانبه اوید به اونیفایت سه حریف خود را مغلوب نمودم و جای اول را اشغال نمودم. من میخواهم در آینده مثل مربی خود چمپیون جهان شوم. чуноне ки қайд кардаем, мусобиқа дар ду шохаи унифайт лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ сурат гирифт ва сабқат байни кӯдакону наврасон аз рӯи классикӣ ва гӯштингирӣ тезутун ҷараён гирифт. хотиррасон мекунем ки сабқати унифайт ду давраро дар бар мегирад. дар мусобиқа ба ҷуз варзишгарони шаҳри душанбе, инчунин тимҳо аз вилояти хатлон ва шаҳру навоҳӣ то бе марказ ширкат варзиданд. алахусус иштироки даста аз ноҳияи Темур Малик шоистаи таҳсин буд. дастаро мураббӣ Маҳмуд Раҳматов омода кардааст. طول 4 سال است که در تحت مربی رحمتوف محمود مشق میکنم. در این مسابقه شهری من جای اول را اشغال نمودم. امیدوارم که در آینده چمپیون جهان نگردم. جای دویم را گرفتم، رو افتادن نیستم و میخواهم که در آینده سزاوار جای اول گردم. аз рафти мусобиқа огаҳӣ пайдо намудем ки варзишгарон бо тайёрӣ хуб омаданд. албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. инчунин ба мусобиқа варзишгароне ҳам ҷалб гаштанд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. мавриди зикр аст ки дар шароити ҳозира омӯзонидани қоидаи муҳорибаҳои унифайт таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабас нарафта аст. вақте ки довар шогирди худаш ба мусобиқа мебарояд, дар он татаме ки худаш довар аст, аслан ӯро бояд иваз намоянд. аз ҳамин сабаб федератсия низ иқдом гирифтааст ки дастаи кадом дастае ки варзишгараш ба татаме мебарояд, довар дар он ҷо бошад, аз ҳамон даста ӯро иваз менамоянд ва доварӣ дар як сатҳи баланд аст, зеро ки доварони ботаҷриба низ дорем. доварон назар ба ҷавонияшон нигоҳ накарда семинарҳои доварӣ гузаштаанд, дар чемпионатҳои байналмилалӣ, чемпионатҳои ҷавонҳо дар он ҷо иштирок намуда сатҳи доварии худро ба як касбияти баланд бардоштааст. чӣ тавре ки қаблан зикр кардем, ташкили мусобиқаи лайт бесабаб нест, зеро лайт ё худ гӯштингирӣ як шохаи унифайт мебошад ки варзишгарон дар чемпионати ҷаҳон як марҳиларо аз рӯи ин нав мегузаронанд. яке аз мураббии муваффақи федератсия Фирдавс Шарипов аст, зеро ба шогирдонаш муяссар шудааст то дар сабқати ҷаҳонӣ миёни кӯдакон унвони қаҳрамониро касб намоянд. зимнан дар чемпионати ҷаҳонӣ соли гузашта миёни кӯдакон варзишгарони мо сазовори 5 медали тилло шуда буданд. خیلی من مشاهده کردم الان که از نوعیه دوردست شمسین شاهین این روز توانستن که مدال طلایی مسابقه کشاد شهر رو به دست بیارن که این یک افتخار است. از نوعیه نوجوانان بسیار در یک سطح بلند برآمد کرده استودن. از نوعیه تیمور ملیک همین خیل از نوعیه توبه مرکز من فکر میکنم که هر ورزشکاری که بسیار به این مسابقات جلب شود، برای چی ما مسابقه کشاد شهر دوشنبه میمونیم، برای اون میمونیم که آنها به اینجا سفربر شوند تا که تجربه خود را زیاد کنند. وقتی که ورزشکار از ناحیه‌های دورتر در اینجا میآید در مسابقه کشاد شهر دوشنبه اشتراک میکنند، او به خود یک روحیه بلند میگیرد.
ёдовар мешавем ки мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз рӯи ғайрикасбӣ унифай дар ду нав классикӣ ва лайт ё худ гӯштингирӣ сурат мегирад. Аз ин рӯ аз ҷониби масъулин ба сатҳу сифати баргузории мусобиқаҳо вобаста ба низомномаи Федератсияи ҷаҳонӣ аҳамияти хуса дода шуд. хурсандам ки сарзавори ҷои якум шудам, се рақибиро шикаст додам ва ҷои аввалро гирифтам. Ман мехоҳам дар оянда чемпион шавам. устоди ман Баҳриддин Сироҷов аст. Ман аз он кас миннатдор ҳастам. ба иқрори масъули федератсияи мазкур Баҳриддин Сироҷев дар мусобиқа ашхосе ҳунарнамоӣ карданд ки аз фаъолияти варзишгариашон камтар аз 2 моҳ сипарӣ шудааст ва ин мусобиқа ба мураббиёни ҷавон санҷише буд то кадом ҳад шогирдон аз умқи муҳорибаи ғайрикасбӣ Unified бархурдор гаштанд. ман 2 моҳ машқ мекардам. ман сарсавори ҷои якум гаштам. ман мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам. дар ҳақиқат қувваи худро дар мусобиқаи дохил санҷидан кори дигар асту берун аз марзи ватан ҳунарнамоӣ кардан тамоман чизи дигар аст, чунки муҳити наву ашхоси бегона касро метавонад ба тарсу ваҳм дучор созад. барои рафъи ин масъулин саъй доранд то ҳамасола сафи иштирокчиёни сабқати сатҳи байналмилалӣ доштаро зиёд намоянд. дар баробари бузургсолон хурдсолон ҳам имкони санҷидани қувваашонро дар чунин мусобиқот пайдо карданд. бори аввал дар ин мусобиқа иштирок мекунам. ҷои якумро гирифтам. ман мехоҳам дар мусобиқаҳои дигарам ҷои якумро гирам, барое ки бисёр машқ мекунам. дар соли қаблӣ ҳам варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок карда буданд ки ба намояндаҳои мо имкони ба даст овардани медалҳои гуногун пеш омада буд. аммо иштироки эшон дар соли 2019 нисбат ба солҳои пешин беҳтар арзёбӣ гашт. илова бар ин аксарияти онҳо бори аввал аст ки қувваи хешро дар сабқати сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. новаста ба ин тавонистанд то дар баробари муҳорибачиёни ботаҷрибаи рус хуб истодагарӣ намоянд. бо дастгирии раисати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри Душанбе дар инҷо мусобиқа дар сатҳи нағз гузашта шудааст ва ман ҳамчун сардовар кӯшиш мекунам ки ҳар як варзишгаре ки дар майдон иштирок карда истодааст бо тарзи шаффоф яъне варзишгари хуб ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ва дар инҷо дида истод ки варзишгарони шаҳри Душанбе бениҳоят хуб иштирок карда истоданд ва ҷойҳои намоёнро ишғол карда истоданд ва аз ноҳияҳои тобаи марказ ҳам варзишгарони хуб яъне ин варзишгаронро мо кӯшиш мекунем ки ҳар як варзишгаре ки ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд ба камарбанди нав яъне тақдим карда шавад варзишгарон. аслан ҳамасола дастпарварони Федератсияи ғайрикасбии Unified дар чемпионати ҷаҳон фаъолона ширкат меварзанд ва соли 2015 ба низомномаи Федератсияи умуми ҷаҳонӣ Unified тағйирот ворид карда шуд. яъне бори нахуст чемпионат байни кӯдакони 6 ва 7 сола баргузор шуд. бинобар ин донистани сабқу услубҳои хоси муҳориба басанда набуда, балки аз худнамоии корҳои назариявӣ гузарондани машғулиятҳои таълимию тамринӣ берун аз марзи ватан шарт ва зарур аст. ман 2 сол шуд машқ мекунам. ман 6 медал дорам. 4 та дуюм, 3 та сеюм ва 1 та якум. ман ин мусобиқаҳо 2 та ариф доштам ва ҳар дуяшро шикастам. ман ҷоизадори аввал шудам. вохӯриҳои финалӣ дар нави классикӣ ҳам пуршиддат гузашт. дар ин нав ки иҷрои усулҳои даступой ва гӯштин роиҷ аст, варзишгарон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва бештар ҷавонон аз рӯи ин намуди Unified қувваозмоӣ нишон доданд. нуфта намонад ки сабқати ҷаҳонии соли гузашта миёни ҷавонон ба варзишгарони ватанӣ даст дод то соҳиби 2 медали тилло шаванд. яке аз ин медалҳо ба Алишер Каримов ки дар мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ ба ҳайси довар фаъолият намуд марбут аст. нуфта намонад ки Алишер Каримов дар нахустин сабқати ҷаҳонӣ ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуда буд. номбурда дар тайёр ва омода кардани варзишгарони лоиқатманд низ муваффақ шудааст. дар ин мусобиқа зиёда аз 20 шогирди худро сафарбар намудам ки айни замон аз варзишгарони хурдсоли ман 3 тоаш Жураев Абдураҳмон, Ризоев, Муҳаммадризо Зиёев Шорух сазовори ҷои аввал гаштанд
ва онҳое ки боз сазовар ҷои аввал гаштанд дар хувозмоҳи финалӣ низ ба шогирдони худам муҳориба карданд ки онҳо шогирдони дигарам сазовар ҷои дуюм гаштанд. мусобиқа дар як сатҳи баланд рафта истодааст. аз тарафи варзишгар мешавад ё аз тарафи мураббӣ мешавад, кӯшиш мекунем ки бартараф кунем ва видеоҳое ки насб мешавад вақте ки довар хатогӣ мекунад дарҳол мо видеоро гирифта тафтиш мекунем ва муҳорибаро яъне аз нав оғоз медиҳем ё холҳои зиёд бошад онҳоро бартараф мекунем. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ҳам ба ин нави муҳориба бештар мегардад, ҳолон ки аз ҳисоби варзишгардухтарони тоҷик барандаҳои унвони қаҳрамони ҷаҳон кам нестанд. бо мақсади тарғиби унифайт байни духтарон мунтазам мусобиқаҳо ташкил мегардад. дар мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ дар муқоиса ба намояндаҳои шаҳри душанбе тарбиятгирандагони шаҳру навои тобе марказ низ фаъол буданд. ман дар ин мусобиқа 4 нафарро мағлуб карда сазовари ҷои аввал гаштам ва ман миннатдории худамро ба устоди азизам мерасонам ки маро ба чунин мусобиқаҳо омода кард ва ман мехоҳам ки берун аз тоҷикистон низ дар мусобиқаҳо иштирок варзам. солое ки мо рӯ ба варзиш меовардем ин ки духтаро камчин буданд. имрӯз аз ин шаҳодат метиҳад ки нисбати бонуон нисбати духтаро таваҷҷӯҳ бисёр шудааст ва дастгириҳо бисёр аст ва имрӯз мо ҳамчун мураббиё ҳамчун ки дастаи душанбе метавонем ки духтароро дар чемпионатҳои ҷаҳон ва осиё омода намоем. ногуфта намонад ки солҳои ахир дар соҳаи варзиши тоҷик кори омодасозии доварони сатҳи байналмилалӣ дошта ҷоноб гардидааст. масалан дар риштаи унифайт борҳо доварон аз тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон ба ҳайси аъзои ҳакамон шомил шуданд. аз ин рӯ яке аз мақсадҳои аввалин дараҷаи федератсия ин ҳарчи бештар тайёр кардани доварони соҳибтаҷриба мебошад. чуноне ки қаблан зикр кардем, дар федератсия аксарияти мураббиёнро ҷавонон ташкил медиҳанд. ду касро мағлуб кардам, ҷои аввалро гирифтам. ман дар мусобиқаи чемпионӣ ҷои сеюмро гирифтам. дар мусобиқаи кушоди шаҳрӣ як даста аз ноҳияи ёвон иштирок кард. тибқи маълумот дар ноҳияи мазкур ихлосмандони ин нави муҳориба тадриҷан зиёд мегардад. зимнан ин аввалин иштироки дастпарварони мураббии Муҳриддин Нарсов маҳсуб намеёбад. аниқтараш онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва ҳатто минтақавию байналмилалӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштаанд. мураббӣ ба ҳайати дастаи ноҳияи ёвон варзишгаронеро ҷалб кардааст ки таҷриба доранд. соли 2019 барои федератсия мо бисёр соли бобарор буд ки мо дар ҳар як мусобиқае ки берун аз ҷумҳур яъне мусобиқаҳои ҷаҳонию осиёӣ сафарбар шудем, дар он ҷо медалҳои якуму дуюми сеюмро ба даст овардем. ман фикр мекунам ки мо ҳаракат карда истодаем ки соли 2020 аз он дида боз зиёдтар ҳаракат кунем ки то ки медалҳои зиёдтар ба даст биёрем. мавриди зикр аст ки варзишгарони ватанӣ дар соли қаблӣ аз мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ҳамагӣ 23 медал, 8 тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. акнун нахустин мусобиқаи ҷаҳонӣ байни кӯдакон моҳи апрел баргузор мешавад. мизбони сабқат кишвари Финляндия аст. инчунин ташкили чемпионати ҷаҳон миёни наврасон, ҷавонон ва бузургсолон дар назар аст. чемпионати осиё дар ҷумҳурии ҳамсоя Қирғизистон сурат мегирад. умед аст ки мавсими ҷорӣ ҳам ба варзишгарони федератсия барору комёбиро ба бор хоҳад овард.